ассалому алайкум дӯстони азиз, ин шабакаи голос мигранта мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. имрӯз дар якчанд масъалаи асосӣ барои муҳоҷирон хело зарур суҳбат мекунем. пеш аз оғоз намудани мавзӯи асосӣ биёед як навори кӯтоҳи моро тамошо мекунем ва баъд мегузарем ба хабарҳо. бачаҳо граница чӣ хел гузашти гапзани ҷура? салому алайкум бародаро, ин ҳами акай Муҳиддин Қатӣ мо рафтем соз омадем границада беочара гузаштем полни документҳо чанд кас просрочни буданд? 5 одам документш просрочни буд. 100% гузарон ягон одам дар раҳ ман караги нестай. ҳамаша хучон проблемаро решат караган. рафтем соҳ саломат алҳамдулиллаҳ наомад. бачаҳо чӣ хел гузашти граница бачаҳо? 100 поезд даштем. Ҳамаш ягон камбудӣ нест? ягон ба бародароне ки хоҳиши гузаштани граница доранд, мо ҳами акай Муҳиддин тавсия мекунем. На самом деле зуд ягон рада гаи кай бам будаги нест. имомуддин Сатторов, сафири Тоҷикистон дар Русия, рӯзи 25 октябр дар ҳамоиши шашуми байнипарлумонии Русияву Тоҷикистон дар шаҳри Москав аз мақомоти Русия даъват кард, то тавассути як авфи муҳоҷирон будубоши тамоми муҳоҷирони кории тоҷикро дар ин кишвар қонунӣ кунад. имомуддин Сатторов изҳори боварӣ кардааст, ки чунин авфи муҳоҷирон имкон медиҳад шумораи бузурги муҳоҷирон аз Тоҷикистон будубоши худро дар Русия қонунӣ гардонанд. ба гуфтаи сафири Тоҷикистон, бархе аз ин муҳоҷирони ғайриқонунӣ аз Тоҷикистон аллакай солҳои зиёде дар Русия зиндагӣ доранд. мо ҳамеша аз Русия дархост мекунем, ки ба ин мардум имкони дар як муҳлати муайян қонунӣ кардани будубошашон дода шавад, то ки онҳо бе ягон тарси депортатсия биёянд. агар ин раванди авфи муҳоҷирон ба роҳ андохта шавад, ба фикри ман шумораи бузурги шаҳрвандони мо бахусус дар шаҳру вилоятҳои Москав ва Санкт-Петербург ҳаққи қонунии будубош ба даст меоранд. ба ҳисоби мақомот, он муҳоҷирони тоҷик ки манъи ҳаққи вуруд, яъне запрет въезд доранд, шумораашон 170 000 нафар мебошад. ҷониби Тоҷикистон аз соли 2014 талош дорад Русияро ба имзои як созишнома дар масъалаи муҳоҷират моил кунад. ин созишнома заминаи қонунии ҳимояти ҳуқуқи муҳоҷирони тоҷик дар Русия ва таъмини нафақаи онҳоро бояд ба вуҷуд биёрад. қариб 1 миллион муҳоҷири тоҷик дар Русия кор мекунад ва патент месупорад, яъне андоз месупорад. ҳар як андозсупоранда бояд ба вақти ба нафақа баромаданаш нафақапулӣ бигирад, вале бинобар сабаби набудани шартнома байни Тоҷикистону Русия, муҳоҷирони мо солиёни дароз дар Русия андоз месупоранду нафақа намегиранд. шартномае ки Тоҷикистон аз Русия мехоҳад ана ҳамин аст, яъне муҳоҷирони мо бояд нафақапулӣ бигиранд. ҳоло муҳоҷирони тоҷик ҳақ доранд дар Русия бе регистратсия 15 рӯз зиндагӣ кунанд ва бо регистратсия 90 рӯз зиндагӣ кунанд. дар назар дорам онҳоеро ки патент намекунанд, яъне ҳангоми вуруд шудан ба хоки Русия дар мигратсионнаи картаашон зери часне ё ин ки гост хат мекашанд. ҳукумати Тоҷикистон аз Русия хоҳиш кардааст, ки будубоши муҳоҷирони бе регистратсия аз 15 рӯз ба 30 рӯз ва бо регистратсия аз 90 ба 180 рӯз дароз намоянд. агар ин талаби ҷониби Тоҷикистонро Русия амалӣ гардонад, муҳоҷирон дигар метавонанд регистратсияҳои 3 моҳа нею 6 моҳа кунанд, ки хело ба муҳоҷирон ёрдами хуб мешавад. ҳам пулҳояшон ва ҳам вақташон сарфа карда мешавад. раҳбари шӯрои Федератсияи Русия Валентина Матвиенко рӯзи 25 октябр дар ҳамин ҳамоиши байнипарлумонӣ гуфтааст, ки ҷониби Русия тайёр аст масъалаи осонтар намудани будубоши муҳоҷиронро дида барояд. вале дар ин ҷо ба забони русӣ навишта шудааст, ки на взаимовыгодных условиях. ин маънои онро дорад, ки ҷониби Русия шартҳои худро низ дорад. ҳамчунин дар ин вохӯрӣ оиди зиёдтар кардани меваю сабзавоти Тоҷикистон дар бозорҳои Русия, логистика ва якчанд масъалаҳои байниҳукуматӣ баррасӣ шуданд. хуб дӯстони азиз, ин буд навори имрӯзаи мо. ҳатман лайк гузоштан ва ба ёру дӯстон равон карданро фаромӯш насозед, то онҳо низ огоҳ бошанд. барои аввалин шуда аз наворҳои мо огоҳ шудан ба шабакаи мо обуна шавед. ба шумо барор мехоҳем. хайр, то наворҳои оянда.